алейкум бардоро, салом алейкум касое ки мара тамошо дорад. Имрӯз хостам дар бораи як чизи муҳим баротон гап занам ки бародаро бениҳоят чиз муҳим. Як бародари тоҷикмон поликлиникаи нав кушодагиай барои ҳамин муҳоҷирое ки дар Россия именно дар Москва дар Подмосковье зиндагӣ мекунанд. Не только муҳоҷиро, балки касое ки анҷа гражданинан тоҷиканд, фарқ надорад урусай, тоҷика, узбека, қирғизай, фарқш нестай. Просто ҳамин бародар ҳам хел поликлиника кушодагиай мо хоҳиш кард ки ҳам хел як просто бирасонем ки ҳам хел бародарои тоҷик авида ки мераин дар ин урусо 2000-3000 дар личит мекунанд ё ки просто узи ҳам хел просто проверка мекунанд бе дар наҷа ба нархи арзон просто ҳам хел ҳама намуди тавбата мекунанд. Фарқ надорад чӣ намуд касали ҳастай барои ҳар якташ ҷои хам поликлиника бардаро одамои духтурои ҳастанд ки 25 сол стажи кори ҳамаи чӣ ҳамаи намуди таҷҳизотое ки ай Германия ким куҷо овардагианд бо тамоми хусусият ба 100% шароитош қатъи моро метавонанд ки тавбат кунанд ай урдаи ҳамаи намуди бемориҳо меброяд. Барои чӣ гуфтан ин бародаро ина коми агар ҳамин хоҳиши хича тавбат конкретна арзон ба нархи арзон дошта бошад ина ман адресоро мемонам, номерои телефонро дар ҳамин ҷо мемонам. Шумо просто бидроен ҳамунҷа ё ки занг занен ё ки бипурсен вақте ки рафтен ҳамунҷа ай номи ҳамин тач плей гап занен шумо да 10% бо скидка мешавад. Ай шумо ҳақа хоҳиш дорам ки ин на ради хайпа на ради рекламаҳои просто ҳам хел ай ма барои шумо як кӯмаки оддӣ ки ман хидмат ҳамин шароита будам дар ин муҳоҷират дози ҳастай шахсое ки ба фикрам ҳамин положение дагадагиай вақти дар иҷа касалаш дид даже гинеколог, косметолог, уролог безулёти вақти набоша бисёри ҳам хел чизора ҳамҷа тавбат мекунанд. Бо ина иншоалло ки рози шумо ман хеле видеоро мемонам шумо худтон тамошо кунед ҳамаша мефаҳмед.